Расман муҳорибаи унвонӣ дарвази нимёнаи Eagle FC байни чемпиони доимии тоҷик Самандар Муродов бо рекорди 7-0 ва чемпиони муваққатӣ Имамшафӣ Мухтаров бо рекорди 11-0. Расман муҳорибаи рейтингӣ дарвази нимёнаи Колизея ММА байни варзигари тоҷик Сорбон Камолов ва варзигар аз Русия Алиев Зубаир рӯзи 28 август дар Москва дар турнири битва чемпионов CV1. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. Худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра Ислам Махачевро барои дурӯғгӯӣ гунаҳгор кард. ҳама медонанд ки ман бо кӣ ҷангидан мехостам ва ман фикр намекардам ки муҳориба бо Махачев худи ҳозир баргузор мегардад. онҳо чанд маротиба гуфтанд ки муҳориба дар Бразилияро қабул мекунанд, аммо ин суханҳои онҳо дурӯғ аст. ман талаб кардам ки ин муҳориба дар Бразилия дар Рио-де-Жанейро баргузор гардад, аммо онҳо розӣ нашуданд. агар ки онҳо розӣ мешуданд ки мо дар Бразилия ҷангем, пас ин муҳориба моҳи январ баргузор мегардид. ҳақиқат дар он аст ки онҳо чанд маротиба такрор ба такрор мегуфтанд ки зид нестанд ки муҳориба дар Бразилия гузарад, аммо дар куҷое ки худашон мехостанд дар ҳамон ҷо қабул карданд. лекин ҳеҷ гап не. октагон дар тамоми кунҷи ҷаҳон, дар тамоми кишвар як аст. ман 100% барои ин муҳориба тайёр мешавам, гуфтааст Оливейра. дӯстон, ман фикр мекунам ки ин корро UFC кардагиянд, на ин ки Ислам ё дастаи ӯ. макони муҳорибаро танҳо роҳбарони ташкилот интихоб карда метавонанд ва баъзе вақтҳо чемпион. а Ислам на роҳбар аст ва на чемпион. ман фикр мекунам ки барои UFC ин муҳориба дар Абудаби фоидаи калон меорад. барои ҳамаи онҳо ин муҳорибаро дар он ҷо ташкил мекунанд. аммо ки дар ин муҳориба ғолиб мешавад ҳеҷ кас намедонад. лекин ҷанговарон барои худ аллакай ғолиби ин муҳорибаро интихоб карда истоданд. масалан, топови ҷанговари вазни сабук Ҷастин Гейҷи гуфт ки дар ин муҳориба киро ғолиб мебинад. ман 100% боварӣ дорам ки Ислам зидди Оливейра бартарии калон пайдо карда наметавонад. намедонам ки чӣ гуна ин чизро фаҳмонам. ман танҳо ин чизро ҳис карда истодам. ин муҳорибаи олиҷаноб мешавад. ман мехостам ки ин муҳорибаро аз якум қатор нишаста тамошо кунам, аммо ин муҳориба дар Абудаби мегузарад ва ман ба он ҷо рафтан намехоҳам. фикр мекунам ки Чарлз ба пеш меравад, а Ислам боша кӯшиш мекунад ки ӯро манъ кунад ва шояд ки ӯ дар ин кор муваффақ шавад. Махачев дар махсус лаҳзаҳо метавонад ки муваффақ шавад, аммо ман боварӣ надорам ки ӯ Оливейраро хаста карда метавонад. ҳатто агар дар ду раунди аввал Ислам хуб ба назар раса ҳам, ман боварӣ надорам ки Чарлз Оливейра монда мешавад. Оливейра чӣ хеле ки хоҳад, ҳамон гуна ин муҳорибаро мегузаронад, гуфтааст Гейҷи. ва дӯстон, чӣ хеле ки аз суханҳои Гейҷи фаҳмида мешавад, ӯ ба ғалабаи Чарлз Оливейра боварӣ дорад, аммо мегӯяд ки Ислам барои Чарлз рақиби осон нахоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Чарлз Оливейра ва Ислам Махачев рӯзи 22 октябр дар Абудаби дар турнири UFC 280 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. яке аз ҷанговарони топ ва боистеъдоди вазни сабуки UFC Рафаэл Физиев ба бозгашти чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор боварӣ надорад. оё Конор имсол баромад мекунад ё не, ман намедонам. фикр мекунем ки ӯ ба монанди пешина ҷангидан мехоҳад. ӯ кинокарьераи худро оғоз кард. барои ҳамин фикр мекунем ки ӯ барои тамрин ва дигар корҳо вақт надорад. имсол ӯ аниқ бар намегардад. ман намедонам ки оё ӯ умуман ягон вақт бармегардад ё не. агар ки ӯ баргардад ва бо ман ҷангидан хоҳад, пас ман хеле шод мешавам. Конор ба ман маъқул аст ва ман баромадҳои ӯро дидан мехоҳам. ҳар як муҳорибаи Конор ин шови хеле калон аст ва қариб ҳама муҳорибаҳои ӯро тамошо кардан мехоҳанд, гуфтааст Физиев. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш Конор Макгрегор расман эълон кард ки дар яке аз филмҳо дар нақши асосӣ бозӣ мекунад. дӯстон,
ба фикри шумо Конор Макгрегор боз ба муҳорибаҳо бармегарда ё ин ки не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.